салом ба беҳтарин мухлисони дастаи дунё, яъне Барселона. Бозии аввалии яккашнаи Лигаи Чемпионҳо байни Барселона ва Бенфика хеле ғайричашмдош гузашт. Ҳарчанд пирӯзии Барселона бо ҳисоби 1-0 натиҷаи аҷиб набуд, Бенфика бозии хуб нишон дод. Онҳо якчанд ҳолати хатарнок эҷод карданд ва метавонистанд гол зананд, аммо дарвозабони Барселона Войцех Шесни чанд бор дарвозаашро наҷот дод ва қаҳрамони бозӣ шуд. Акнун Бенфика вазифаи душвор дорад. Онҳо бояд дар майдони Барселона ғалаба кунанд, ки ин кори осон нест. Бо вуҷуди ин, дастаи Ханси Флик дар ин мавсим 3 бозии пайдарпайро дар хона бохтааст. Аз ин рӯ меҳмонон метавонанд ба натиҷаи хуб умед банданд. Бародарон, агар шумо хоҳед ки ин бозиро пахши мустақим бо сифати баланд тамошо кунед, пас ба телеграм канали БАРСА ТГ обуна шавед. Дар он ҷо шумо на танҳо ин бозиро бо тарзи лайв тамошо мекунед, балки метавонед ҳар як моменти ин рақобатро бо ман ва дигар мухлисони БАРСА муҳокима намоед. Ссилкаи телеграм канал дар описания ва комментария ин видео гузошта шудааст. Аз шумо мисли ҳар вақта лайк ва дар канал обуна шудан аз мо бошад бозам видеои ҷолиб дар бораи БАРСА баровардан. Акнун дар ягон ҷо баҳс дошнед, мо бошем сар мекунем. Дастаи Барселона дар Ла Лига бозии охиронашро нагузаронд, зеро яке аз таибони клуб вафот кард. Ҳанӯз маълум нест ки ин ҳодиса ба рӯҳияи бозингарон чӣ гуна таъсир мерасонад. Аммо агар фақат ба футбол нигоҳ кунем, бояд гуфт ки Барселона дар ҳолати хуб қарор дорад. Онҳо дар 8 бозии охирини худ дар ҳамаи мусобиқаҳо 7 ғалаба ба даст оварданд ва танҳо як маротиба мусовӣ карданд. Бештар аз ҳама беҳтар шудани бозии дифоии даста ба назар мерасад. Дар 6 бозӣ аз 8 онҳо ягон гол сар надоданд. Ин пеш аз ҳама ба шарофати бозии олӣ ва устувори Войцех Шесни аст, ки дар бозии аввал бо Бенфика қаҳрамонӣ кард ва якчанд зарбаҳои сахтро баргардонд. Аммо бо вуҷуди дифои қавӣ, Барселона баъзе заифот дорад, ки рақибон метавонанд аз онҳо истифода кунанд. Дар бозии ҷавобӣ муҳим аст, ки онҳо бо фишори равонӣ чӣ гуна мубориза мебаранд ва сатҳи баланди бозии худро нигоҳ медоранд. Яке аз саволҳои асосӣ вазъи саломатии Роберт Левандовски аст. Пеш аз бозии лағвшуда бо Осасуна, ӯ аз хастагии ҷисмонӣ шикоят кард ва ҳоло маълум нест, ки оё ӯ дар бозии ҷавобӣ иштирок мекунад ё ин ки не. Бо дар назардошти нақши муҳими ӯ дар ҳамлаи даста, набудани Левандовски метавонад ба бозии Барселона таъсири манфӣ расонад. ғайр аз ин, Барселона дар бозии аввал як бозингари асосии худро аз даст дод. Пау Кубарси корти сурх гирифт ва дисквалификатсия шуд. Ба эҳтимоли зиёд Ронал Араухо ба ҷояш бозӣ хоҳад кард, агар омода бошад. Агар не, пас мураббиён маҷбур мешаванд, ки як варианти дигарро интихоб кунанд. Гарчанде ки Бенфика дар бозии аввал гол назад, онҳо нишон доданд, ки метавонанд ба дарвозаи ҳариф хатар эҷод кунанд. Пас аз он бозии сармураббии онҳо Бруно Лаже тавонист ба ҳамлагарони дасташ итминон бахшад, ки ин натиҷаи хуб дод. Дар бозии охирини чемпионати Португалия онҳо Натсионалро бо ҳисоби 3-0 мағлуб карданд ва футболбозии босуръат ва созмониро нишон доданд. Ҳамчунин натиҷаҳои хуби Бенфика дар сафар бояд ба назар гирифта шавад. Дар 4 бозии охирини меҳмонӣ онҳо Ювентусро 2-0, Эштелеро Манакоро 1-0 ва Санта Клараро 1-0 мағлуб карданд. Муҳим он аст, ки дар 3 бозӣ онҳо ҳеҷ гол сар надоданд, ки ин дараҷаи баланди дифои онҳоро нишон медиҳад. Агар португалиҳо тавонанд ҳамон сахтгирии дифоиро нишон диҳанд ва дар ҳамла каме эҷодкортар бошанд, онҳо метавонанд барои рохат мубориза баранд. Аммо ин кори осон нахоҳад буд, зеро Барселона дар хона дастаро бо фишори сахт рӯбарӯ мекунад. Пеш аз бозии ҷавобӣ Бенфика бо мушкилоти ҷиддии ҳаят рӯбарӯ шудааст. Анхел Ди Мария ҷароҳат бардоштааст, ки ин аллакай як талафоти калон аст. ғайр аз ин, онҳо ҳимоятгари чапи худро низ аз даст додаанд. Алваро Карерас барои ин бозӣ дисквалификатсия шудааст. Карерас дар ин мавсим зиёда аз 40 бозӣ кардааст ва як бозингари хеле муҳимам дар дифоъ ва ҳам ҳамла мебошад. Бо эҳтимоли зиёд ба ҷои ӯ Самуил Дал ба майдон мебарояд. Аммо оё ӯ метавонад ба суръати баланди бозии Барселона мутобиқ шавад? Ин саволест, ки посухи онро танҳо дар бозӣ мебинем. Ин талафот метавонад ба бозии Бенфика таъсири ҷиддӣ расонад, махсусан агар Барселона тавонад ин заъфро дар фланги чап истифода кунад. Каталониё аксар вақт ҳамлаҳоро аз канор анҷом медиҳанд ва набудани Карерас метавонад ба дастаи португалӣ зарар расонад.
ғайр аз ғалабаи дар меҳмонӣ ба дастоварда, Барселона боз як бартарии муҳим дорад. Онҳо дар чемпионати Испания танаффус гирифтанд ва бозӣ накарданд. Ин ба даста истироҳати бештар дод ва имконият фароҳам овард ки бо нерӯи тоза ба бозии ҷавобӣ омода шавад. Аз ҳамин сабаб бовар кардан ба он ки Барселона дар хона шикаст мехӯрад хеле душвор аст. Дар ҳамин ҳол Бенфика дар чемпионати Португалия бо ҳисоби калон ғалаба кард. Ин бозӣ ба онҳо кӯмак кард ки оромтар шаванд ва бе саросимагӣ ба бозии ҷавобӣ омодагӣ гиранд. Ҳоло барои Бенфика дигар роҳ нест. Онҳо бояд ҳамла кунанд ва хатарро қабул намоянд. Даста дар ҳолати хуб қарор дорад. Ҳамлаи онҳо фаъол аст ва онҳо бисёр имкониятҳои голзанӣ эҷод мекунанд. Ҳоло танҳо он чиз намерасад ки дақиқтар зарба зананд ва дар баробари ин каме ҳам ба бахт умед банданд. Барселона дастаест ки дар майдони худ дифоъкорона бозӣ намекунад. ҳатто агар сармураббӣ Ханси Флик онҳоро водор созад ки эҳтиёткор бошанд, бозингарони даста ба чунин услуб одат накардаанд. Ин барои онҳо мушкилӣ эҷод мекунад, вале эҳтимолаш зиёд аст ки Барселона бо тарзи маъмулии худ бозӣ карда ҳамлаҳои фаъолро идома диҳад, зеро онҳо дар назди мухлисони худ мехоҳанд бозии зебо нишон диҳанд. хусусияти Барселона дар он аст ки вақте онҳо тӯбро мегиранд, онро зуд ба ҳамла равона мекунанд ва дар қисми марказӣ онро нигоҳ намедоранд. Аз ин рӯ бозӣ бо суръат мегузарад ва Бенфика бояд зуд ба ҳамла ва дифоъ омода шавад. аз тарафи дигар Бенфика бояд бештар фишор оварад ва ба ҳарифи худ иҷозат надиҳад ки ба осонӣ тӯбро ба пеш ҳаракат диҳад. агар онҳо бо прессинги сахт бозӣ кунанд, имконияти голзанӣ бештар мешавад, аммо дар баробари ин хатогиҳои онҳо низ афзоиш меёбад. як чиз аниқ аст, Бенфика бозии суст намекунад. дастое ки бо ҳиссиёт ва ҳавас бозӣ мекунанд, намехоҳанд бо услуби эҳтиёткорона ба майдон бароянд. ҳатто агар онҳо бозиро бо оромӣ оғоз кунанд, Барселона шояд аз дақиқаҳои аввал фишори сахт оварад ва бозиро боз кунад. хулоса, ҳамаи нишонаҳо нишон медиҳанд ки ин бозӣ шиддатнок ва пурра аз ҳамлаҳо хоҳад шуд. Барселона кӯшиш мекунад ки бозиро зери назорат гирад ва бо тезӣ ҳамла кунад, дар ҳоле ки Бенфика маҷбур мешавад ки хатарро қабул кунад ва ба ҳамла гузарад. барои мухлисон ин маънои як бозии ҷолиб ва тамошобобро дорад. мо бошем бародарон, аз Барселона танҳо ғалаба бо бозии зебо интизорем. хайне, ба ҳамин тамом дар телеграми БАРСА тиҷӣ во мехӯрем. то боздид.